Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали ма. Имрӯз дӯстони азиз компания Fabrilica бо пешкаш мекунам. Беҳад ҳами кори онлайния, кори ба интернета, ватсапа, ягон сайтҳои дига шумо намекушоянд, фақат ҳами регистратсия мекунед, через ватсап кор мекунед, группа доранд, группа добавид мекунанд бо ҳамроҳи занҳои тоҷик, ҳамаш занҳои тоҷики хонашинай ҳамсуҳбат шуда кора пеш мебаред. Беҳад кори хубай. ин рекламае ки ҳастае ки занҳои мо мотиватсия гиранд, бихезанд ҳами кора бикунанд, барое ки ҳар як зан маоши хиша дошта бошад, беҳтаринае дар зиндагӣ пешравиҳо дигаргун мешавад. Регистратсияш бесплатна ҳай. Анами номерои рӯи экран дар нависен, маслиҳат кунед, маълумоти пурраро ҳамаша мефаҳмонанд. Саодатҷон ҳами духтараке ки кор мекунад дар ҳами компания, иам як подписчика, як одами оддие ки дар ҳами компания кор кардестай, ина ҳози ҳамашон ба мартабаи баланд расидагиянд. Шумо ҳам метонед, ҳамаи занҳо метонанд, фақат танбалӣ накунед. Ранги ма тамоми намуди коре ки ҳаст ман мекунам, метонам. Ягонтатон ягон кас кам нестен, ҳамаи мо занҳо ягем. дӯстони азиз, барои ҳамо кор кунед. И вақтҳои холигида мешинед, танҳо ҳамихе регистратсия мекунед, коригар мегиред, заказ мегиред, бо чизҳои худтон, чиз барои зиндагӣ, чизе ки то пасудай тамоми чиз дорад. Шампуну собун, чизе ки мехарем тайёрак ҳами компания мехарем бо нархи арзон, бо коригар шуден, скидкаҳои калон мешавад, туҳфара мегирен. Мақсади гапи ма ки беҳуда аз худ ай магазино накунен, аями компания гирен, ҳам маош мегирен, ҳам чиз мегирен, бо зиндагитон да сабук мешавад. И шумо да як шанси осонай барои ҳамо бетараф набошен. дӯстони азиз, нависен Саодатҷон да шумо қати маслиҳат мекунам, дар ватсапшон регистратсия мекунам. ҳами хел зиқ шавитона дар хона намефаҳмен, бекор шидагиен, ҳами кор қати машғул мешен, тамоман зиқ намешавен. раҳмати калон дӯстони азиз барои диққаттон. Салом алейкум дӯстони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали ма. имрӯз барои шумо камтар ҳами ремонтҳо нишон метиҳам. барои менависанд, дер видео мекунен, чӣ кор кардесен дар Тоҷикистон. мо инам хе ремонт дорем. хонаҳои очамаи иҷа медонем ки ма дар ҳамиҷаем, иҷа да айни ҳол ремонт рафтистай. ҳамиҷа камтар кору бор ёрдамтӣ омадагиям. И се хонагая хонашон домои саюзияй кирпични дом. хай дароша алиш кардем, оли хонао стяжкаш мондай. стяжка мекунан, оли устуо неста, хонашон рафтагия. иҷа да ина як хонаи дигарай, ози ай коридор буд нишон додагим. И хонарам стяжка мекунанд, кам-кам кадиян потолокошаво, оли бо кор дора иҷа. гуфтум дои послетон кунам, ремонтҳои ҳозирара камтар навор кунам. иҷа да мебел буд, мебела гирифтем. бе мебел шавам ха кушодаки хушрӯ, барое ки иҷа да бинен я мебел дига ҳастай, диден танаи деволда кадагем. вай пеш ами я 8 сол пеш кадагем. мебелиш нағзи ба қувватаи ура намерасем, беста бо кушодаки хушрӯай хонада якта мебел бастай танг мекунад. иҷа бо яктаи дига хоначаи дигарай. и проект хали буда, ай иҷа кухни буд, у тарафам кухни буд, усу кухни буд. уҷаро мо маҳкам кардем, кухни майдатар шудагия ё хоно калон. хона калон кардему, неким кухни мо майда шудагия. иҷа гуфтум ку як хонаи дигарай, иҷа ҳай, иҷа залай. иҷа дами ҳама чиза да як хона мондагием. иҷа шаҳоли дажа набинед. газ ҳамара дар ин хона мондем, барои устуома авқот мекунам. хай ҳоли тит питай уҷа дӯстони азиз, барое ки кучу ҳамара ҷамъ кардагем, як ҷо мондагем. иҷа кухния, айм иҷа сар мешава кухни. инами потолокша уже кардан, инами люстрара нав гирифтам барои кухни. потолокша кардан, хай холодильник истодай наҷунбондем барои кор кардистай дурнишда маҳсулотай. иҷа да жидки абой, ма шумо да гуфтум нишон метиҳам. жидки абой мезанем, ҳам абоёи моиши ҳам ҳастай. ами ду хонара жидки абой мезанем, ба шумо да ма нишон метиҳам жидки абой чӣ хелай. кафела инам хе задан, фартук задан.
хай и тарафи деволмон батаре мебӯя намешава кафел зада истишаполни задам пушти духовка амо плитамон мебӯя кафел ане боғлоҳош уҷа витяшка мебӯя потолокша уже кардан баъд иҷада ина мехе балкон ина бинед чӣ деволаҳо ҳама пусидаги неву панак задак айсоби ки хона гарм мешай тарафи девол хунакӣ мебӯяд хали ки ам хали шуд иҷара мо ҳамара айсар мекунем ҳоли стяжкаш кадаги нестай хушрӯ ина ҳамо давом ана уҷара мо маҳкам карда будем кухни майда шуд иҷа балкони дароз буд нимша дар хона мондем нимшай хали хато кардем пеш карда будем ин проекта дига накшудем лекин кухни бояд калон боша иҷа ина мехе кухни мешавад ана иҷада ана мешид ки аббояй дӯстони азиз аҷоиб худам якум бор ҳамира дидам иам нағзиш дар чӣ будае ки хонара кам стяжка мекунӣ баъд долга мебурдай намекандай кадоми дора ку бинависа чӣ хел ажид ки абой ози и мода шудаги ажид ки абой ҳам корш расходи стяжкаш камтар мерава гуфту баъд айсоби ки не абои рулона мекунем рулон мехеза ҳушдан мегира клеёш и ҳичи намешава хай бо таъриф кард дӯсто ки и зурай ай мекунем рафтем дидем бозорда маҳқул шуд хушрӯра светкош танаи деволда кардаги дидем хай маҳқул шуд хай бо деволда полни обшизане маълум мешавад инам хе дӯстони азиз ремонт рафтеста ҷое ки пухтупаз нест ози наметонам пухтупаз карда иншоалло ки ремонт то охира тамом шавад ва ма ҳар чизак рецептакои нав барои шумо бо пешкаш мекунам нишонто метиҳам рецептои закасои кардагитон да вай ҳастай ҳамаша ма да ёдам ҳастай ки чӣ гуфтагие баъд шумода ма вай мекунам закасотна пухтан мегирам рецептоша мегӯм касе ки чизи мега рецепт чанд кас навистагия последни видео ма комментариёро ҷавоб дода натонистам бахшиш барое ки ма дутарафа кор дорам чанд тарафам гӯем мешава ма успед накардестам ма я саҳар мебиём ҷада авқот мекунам мерам бо ателеда кор дорам дарз медузем бо чанд кори дигаи ростига бовар кунем ма успед намекунам хай наҷунбӣ намешава бо бекорам бишини зиқ мешавӣ якҷо кор кунӣ ҳуши одам ба кор мешава бо ин ай канал ай канал бо кор мекунем чанд тарафа барои ҳамн занакҳои хонашин кор кунем нашинем дар хона беҳуда любой коре ки метонистем пухтупаз кунем бифурӯшем наздики хонатонда ина кори фабрилика меган кор дига коро ҳам аста фабриликам бо нағзе аки нағзиш барои чие ки дар хона нишаста кор мекунен мекан озима ки реклама кардистам сари видеода будруем кор кунен тамбалӣ накунен ҳар кас ай худаш зависиста ҳами кор кади пеш рафти бо равиши кора худат меои вақтам худат муайян мекунӣ кадом вақта чӣ кор такунӣ дар дарини хона ҳай клиентам меёви хеш табор дарасиам бошен ҳамсояи тоҷик дорен барои худтона барои кухнитона ҳарчи мехарен гапа хай кӯтоҳ кунем ҳами бекор нашне ранги ма вапше бекор нестам ҳама тарафа ма обеспечит карда метонам шуморам бикунен дӯстони азиз ма барои фоидаи худтон мегӯм ки ҳар кас барои зиндагиш агар наҷунба бо зиндагӣ дигаргун намешавад бо я саволи дига ки ами саволот ки ҷавоб додистам барои комментарияра ма вақт надорам дӯстони азиз ҳозира шуда барои ҷавобти кай ки бекор шудам ҷавоб метим ин савол беҳад бисёр буд шумо омаден Қазоқистон бо меравен чӣ хел мешава рафтантон ё намеравен ами савол беҳад бисёр буд дар видео пешина иншоалло ку хай мардак биё буга мерем насиб боша худо хоҳад ҳозирашда ҳами ҷаем ака аниқ гуфта 100% наметонам ки меравем барои ма пагама намедонам чӣ мешава ояндара намедонем чӣ мешава барои ҳамон мардак омадагӣ нест ҳақиқати мо фақат фарзандоқати омадем бо хай мебинем дӯстони азиз дар видео наворҳои оянда ку меравем намеравем чӣ мешава пагама намедонам да чӣ меша намеша барои ҳамо 100% гарантия наметиҳам иншоалло ки дар навроҳои оянда мебинем
اینجا زینبای ترزنیگو داره وزی استورج داریم ما همه کارم شدم میرم اتلیه کار میکنم بعد فسونای نو بسیار خواهش میکردن که ما خودم فسونایی که دمی اتلیمون میدوزیم همون فسونا را یا ما دختگی نیستم اونجا چند تا دوزنده دختگی برای شما نشون میتیم تماشا کنین عجایبات فسونای نوینکه های بسیاری آدما می نویسن که زکاس میگیرین زکاس وای کنیم برای روی کنین من بیایم حاضرش نمیتونیم زکاس گرفته به حد زکازوی ای رمضان موندگی در زون دخته های او چه مثبت کدگی نیسته اوزی دکسا یاردم کدیستم دکسا دختستیم حالی آینده ده که خیلی باشد بعد میگم که مثلا زکاس میگیریم وزیرش دمو زکاس گرفته نمیتونیم این رکلام نیسته برای آدمایی که خیال میکنن که ما فسون دوزندگی چیزا رو میپرتم شتاب ما زکاس بگیریم نه ما زکاسمون به حد خودش هسته بسیاره پروسته ما برای فسونای نوینکه هر خیلی چیزا فسونای پیشکای نو میپرتم که شتاب شما ببینیم با همیشه در دوزندای خودتون زکاس کنین این هم دوستان عزیز برای همه فسونای نو تماشا کنین هر نمود میمونم های استینای هر خلاف همه موده های نو ای با هسته سوالی که украшениёш слишком бисёр вай слишком бисёрш боша арусай у арус خودش هم فسونه вибр мекна и вибри мо нестай чизе ки клем бугува мо ҳамура мекунем барои мо фақат шумо тамошо кунем ба шумо тамошои бо фароғат хоҳонам این ارتل اومدم دوستان عزیز انمی فسونای نوینکه برای شما اینا تماشا کنین استیناکوش نمیخه هزی رучной کار بسیار مدشتگی میدوزی دست دوزه میخه حمیلای ژمچوکو قطی اینایش باید украшение کنیم ولی کردگی نیسته اینجا در دختر میمونن بعد украшение داریم هم وقتی خالیده خیلی هم украшение میکنم اگه خیلی نبودم با سر میشه و کاری ما همیه ما تنها ما کمپانیادم کار میکنم دوزندگیرم میکنم بلاگریرم میکنم نه قزاقستان دا میدیدین که با چی کارو میکردم پزندگیرم میکردم با میتونستم پراداژ دا بفروشم برای همو بی‌طرف نباشین برای زندگی یک سبک میشه ده زندگی دا با زنم کم تا پیش بره سبک تره من همین کارو دا شوق دارم میکنم اینجا украшениё баъзеш кадаги баъзеш нестай ҳоз ма шуморо фақат украшениёи фасонша нишон метиҳам ки моддаи ҳозира ҳай инам хай остиноим хай элка меган ира ҳамаш ин паплино и паплин нестай и шолк буд паплино дам ҳастай ҳам хали фасоно и аднатония пеши ҳами ҳамаш украшения остиншам бинен ҳама украшения қатия и аднатони холия и узори ки кадагия пеши уда украшения ҳамаш набинен чихе вечерни киртоҳо тамоми намуди син солда ҳастай ҳози баъд турам хе куржи вақати мода шудаге туршам аҷоиб ҳами хел нежнияки хушрӯ ҳай баъзе одамо нағз намебинанд украшения неким ҳози 90% ҳами занҳои тоҷик ба украшения киртоҳшон редки киртара мебинӣ ки украшениеш ё нежния ё вообще нестай хеле нест ҳози кирта редки бисёрш ягон намудан ам хе фасонако мешава украшение слегка мегем ам хеле кам таракадаги иша киртои длини дарозанку ам хеле и туркияи фасони туркияи обычния остинакош немхел тур қатия тур резинка қати резинка хубае ки барои таҳораткунӣ ҳами занҳо да удобния боло любой хеле ҷоам ки рави киртара остинша боло карда мисол метона занҳои мо ҳамаш ки таҳорат карда намозшона мехонанд удобния иш намехел остини 3/4 мегем ҳамехелай ишам паплинай намехе фасонои необычни ва дӯстони азиз раҳмати калон ба ҳама тамошобиное ки мара тамошо мекунанд ба комментария менавистагиё ба ҳамаи шумо ҳазор раҳмати калон дуоҳои нектон ки зодрӯзи модари мара табрик карден худованд ҳамаи дуои нек кардем ба шуморам баргарда дӯстони азиз мо биромадем поликлиника даромада будам инамҷо поликлиника рафтестем духтар ма гирдуҳоша ӯзӣ кардам
фақати ҳамо ҷои мачивои пузир касалай личени кунем анализоша сапоридем абити гармай соат 1:30 ҳозир ҳамахе гармай ки мумкин таи 40 градус бошад бо гармиёи тоҷикистона медоне беҳад гарм рафтестем хона меравам кам абед кунем баъд дуай пай кор мешавем инаҳа кӯчакҳои душанбе мо душанбе даем ку кӯчаҳои душанбе ҳаво гарм на либосако кашол хай мардум ҳама да абед хона да ҳеҷ ки нест да бернуам ҳама и кӯчаҳои акаки ҳама одамое ки тамошо мекунанд мара ҳама одамо хоҳиш карда буданд ки ҳами территория ма сёмка кунам ман ами вақт шуд амисо омадам гуфтам ки ягон рӯз ами ягон тараф ки рафтам омаданда навор мекунам ки бубинанд ёд кардагианд дар ҳами ҷоҳо зиндагӣ кардагӣ калон шудагианд пешина ҳамсояҳо шиносо бисёриҳо хоҳиш кардагианд ай ҳами территория будагӣ бисёр ай подписчиком ҳам ҳастай дӯстони азиз ҳами территорияи мо иҷода бояд детский площадка бисозанд ҳоли ҳам насохтиянд ҳами раҳҳои мо инамехелай кӯчаҳои душанбе инҷа кӯдако бозӣ доранд ҳай гармай қариб расидем морам ака мерем ай пай корбор пеши дивори мо хушрӯай ҳам хе тинҷаки сояки хушрӯайники